муфтии абдуқодиров бародарзодаи раиси шӯрои уламои Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзода аз ҷониби мақомоти интизомӣ боздошт ва нисбати ӯ бо моддаи 307 прим 1 қисми 2 парванда боз шудааст. ӯ ба даъвати оммавӣ дар ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ, яъне дар ҳамкорӣ бо созмони мамнӯи тундрави салафия айбдор дониста мешавад. муфтии Абдулқодиров дар боздошт аст ҳоло ва таҳқиқот дар нисбати ӯ ҷараён дорад. Як манбаи огоҳ рӯзи 17 декабр ба радиои Озодӣ гуфт, муфтии Абдулқодиров писари бародари муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзода рӯзи 29 ноябр замоне боздошт шуд ки вазорати корҳои дохила пас аз санҷиши қазияи ҳамкорӣ бо салафия раҳояш намуд. Ин манба афзуд, худи ҳамон рӯз ӯ дубора аз ҷониби мақомот боздошт ва дар нисбаташ айб эълон карда шуд. муфтии Абдулқодиров 4 сол ба ин тараф дар Арабистони Саудӣ ба сар мебурд ва аз ҷониби мақомоти тафтишотӣ бо ҷурми ҳамкорӣ бо салафия айбдор буд ва дар пайгард қарор дошт. мақомоти вазорати корҳои дохилӣ бо ӯ дар тамос шуда масъалаи бозгашташро дар миён мегузоранд ва бо навиштани як тавзеҳнома бегуноҳии худро исбот намуда бо омаданаш аз Арабистони Саудӣ пас аз баррасӣ аз тарафи мақомот раҳо карда мешавад. ин манба мегӯяд баъди боздошти дубора ҳоло муфтии Абдулқодиров бо вакили мудофеъ таъмин аст ва аз ӯ ҳимояи ҳуқуқӣ мекунад. Саид Мукаррам Абдулқодирзода дар суҳбат бо радиои Озодӣ хабари боздошти бародарзодаашро тасдиқ ва ё тақзиб накард.